ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам барои шумо распродажа папилони дубайский 60 сомон, оптом 60 сомон, дона 80 сомонӣ. Марҳамат, кадоме ки мегира ай 5 та мегирифтагид занг бизанед, WhatsApp да скриншот кунед партии дубайский тоза сангдор. Дар куҷое бошен доставка ҳаст. Марҳамат. ҳамин чизое ки шумо дар 60 сомон партисем 3 баробар қиматан Россияда. барои ҳамин россияно имена барои шумо ки бигирен идтонда, барои ид, барои тӯи маъракатон метавонед ки ҳамин чизора 100% гарантӣ қатӣ бо дар видео мумкин камтар качествоаш пасттар айне ки ай пеш ё ба дараҷаи оли фасони зуран се ранг шама ҷидо кардагем барои шумо. Марҳамат, фақат скриншот мекунед, мепартоед. Любой намуди гулаш ҳаст. Ина гули гандамак, гулои новинка бисёрае. Ина гулои компютерни, гулои ина гули компютерш навомад. Ина гулам ҳастай. Чизе ки ӯзи шумо дидестен пака в наличии ҳастай. вақте ки шумо заказ мекунед, тай видеоро нигаҳ кунед ки кадом вақт буромагия. Як моҳ пас, 2 моҳ пас занг назанед, чӣ ба ки ё чиз ёфтанашон қин мешавад. барои ҳамин тай видеоро нигаҳ кунед, чтоб вақти хутонам нагиред, вақти марам. Инам видео ҳозир меброя, кадом я дар кора сразу гап мезанад, чӣ ба ки гуло нест мешавад. ҳамин партия меоя, ҳамин гуло бо партия дигар омоданаш амри маҳолае, чӣ ба ки ҳам як бор мезананд. Як гула чӣ ба конкуренсия бисёрае, фақат дизайнерро кор мекунанд. ина гуло ҳамаи маркош пака ҳаст. зиёда ай 100 намуд гул ҳаст. ай 100 намуд. кадомиш ки шумода маъқулае, фақат занг мезанед ки мода инахе чизо дар коранд. не скриншот када мепартед. тои зангам назанед, чӣ ба ки ҳамин маъқултон кадомида ки маъқул мешавад, скриншот, фақат скриншот. ҷои назди ки шумо дар корае ҳамиҷа ҳаст. любой намуди одамда ҳаст. кадом ранги фурат ҳаст. ина адрасгулам ҳаст, ина майдагулам ҳаст. аввал дар дубайски майдагул намезаданд, ҳозир мезананд. ина майдагул бо якта дигар. сангдоршонам назай норма задагиян. шумо фақат ина зардакшам будааст. ина сафед. баъд зурури дубайскиҳо ҳамеае ки ба дараҷаи оли бақувватанд, ё чиқади ки хитон медонед, ё вайроншавӣ надоранд. ина гули компютер. инҷам садбаргуш қоидавиянд. ин борое ки овардагим, имена барои шумо. ин фақат мегиред, скриншот мекунӣ, мепартоӣ. дар Москва куҷоиш бошӣ, Москва, Россия, шаҳрҳои Россия доставка дорем. бо ноҳияи Тоҷикистонам ай кадом ноҳияе бошӣ, скриншот мекунӣ, мепартоӣ, шумода доставка мекунӣ. ай гулшам аҷоиботай новинка. кадоме ки опт мегирад, баъд бо сураташ мепартоем. мо аснои сурат намепартоем. кадоме ки опт мегирад, баъд ҳамуда сурат мегирем, мепартоем сураташо. ина бинем, кадомеш ки мартуба шуда. ина бо инҷо сар мекунем. ана меам гули зурай. ина мирам чӣ кунем? гулои хадавӣ. ина гандамакшам ҳаст. рози гандамакшам мепартоем. чизе ки шумо дидестен ҳамаш гарантия дорад. кӯҳна мешавад, не ки
рангш намерава, аҷибуд ҳам. Фақат якм сорт мо савдо мекунем. Дуюм сорт дар байнаш ман шумода равон намекунам. Ҳамаш якм сорт. Чӣ ба ки клиентои ма ҳамаш якм сорт пӯшам. Дуюм сорта писанд намекунам. Барои ҳамон ман арараш аги ҷои занг мезанӣ, дили пур қатъи занг биза, гарантия қатъӣ чӣ зуд мераса. боқӣ сарбаланду обод бошед. Видеоҳои ояндаи моram тамошо кунед. Худоҳофиз.